дар чорабинӣ бахшида ба 26-мин солгарди таъсисёбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Имашозода Анвар Иматшо, муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Нусратулло Мирзоев, муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзозода Сафаралӣ, сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзомуродзода Рустам Тағоймурод иштирок намуданд. муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Нусратулло Мирзоев фаъолияти сарбозону афсарони гвардияи миллиро дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар таҳкими оромиву суботи кишвар қаноатбахш арзёбӣ намуд. маҳз ин ниҳоди қудратӣ тавонист бо истифода аз шароити буду боши хизматӣ дар таҳкими қонуният, таъмини волояти қонун ва дахлинопазирии хоки муқаддаси ватан саҳми арзишманд гузоранд. зикри гардид ки вазъи имрӯзаи ноороми ҳамсоя кишвар Афғонистон бори дигар ҳушдор аз он медиҳад ки мо бояд ба қадру қимати фазои тунҷу ороми ватани худ бирасем ва шукрона аз он бикунем ки дар чунин давлати орому биҳиштосоз зери сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиндагӣ дорем. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзомуродзода Рустам Тағоймурод сарбозону афсаронро бо иди касбиашон табрик намуда барояшон хонаи обод, сиҳатии бардавом ва дар иҷрои вазифаҳои пурифтихорашон бурдбориҳоро таманно намуд. зикри кард ки имрӯз бояд аз ҳама рӯза дида бештар ба омодагии ҳамаҷониба таваҷҷӯҳ зоҳир намоем, зеро тинҷиву оромии кишвари азизамон қабл аз ҳама аз сатҳи шумо фарзандони ба ору номус вобастагии мустақим дорад. дар навбати худ муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Имашозода Анвар Иматшо аз номи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов тамоми афсарону сарбозони гвардияи миллиро ба 26-мин солгарди иди касбиашон табрику муборакбод намуда дар корҳои минбаъдашон бурдбориҳоро таманно намуд. гуфта шуд ки гвардияи миллӣ дар давраи ноамнии ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст солҳои истиқлолият таъсис дода шуда бо дастгириҳои ҳамаҷонибаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи пурқадрат мубаддал гардид ки қодир аст сулҳу субот дар кишвар ва фазои тунҷу ороми онро ҳифз намояд. бо талоши сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи тиҳӣ горди миллӣ таъсис дода шуда дар он беҳтарин фарзандони минтақаҳои гуногуни кишвар зери парчами сулҳу амонӣ то ба имрӯз фаъолияти босамар доранд. аъзои ситоди байнидоравӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳайати шахсӣ ва сарбозону афсарон ки сипари боэътимоди давлату миллат маҳсуб меёбанд дар таъмини суботи комили миллӣ изҳори миннатдорӣ баён доштанд. дар навбати худ хизматчиёни гвардияи миллӣ низ қаноатмандии хешро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани чунин шароити муосир барои таҳсил ва фаъолияти пурсамар баён намуданд. тамоми хизматчиёни гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ин иди пуршарафашон табрику таҳният гуфта ба тамоми хушиҳои зиндагӣ орзумандам ва бигзор дар хонаданашон бурдбориву ободиву хушҳолӣ бошад ва дар вазифаҳои хизматӣ дар пеш додаашон музаффарияту комёбиро орзумандам. тамоми халқи Тоҷикистонро ва алал хусус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳи Тоҷикистонро гуфтанӣ ҳастам ки ба бовари итминон ки мо хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ватани худ, барои сарзамини худ, барои як қадам хоки маҳбуби ватани худ намегузорем ягон гурӯҳҳои ғайриқонуниро ки қадами нопоки худро ба ин давлати осоиштаи мо гузорад. дар фарҷоми чорабинӣ аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Кумитаи ҷавонон ва варзиш барои хизмати шарафманд баҳри эмин нигоҳ доштани марзу буми ватан, нишон додани зиракию шуҷоат дар баробари вазифаашон ва иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои варзишӣ ифтихорномаҳо супурда шуданд.